салом дӯстон, имрӯз мехостам дар бораи 4 сабаби асосии фарбеҳӣ аз нигоҳи гинекология, яъне аз нигоҳи бемориҳои занона ба шумо маълумот диҳам. ҳолатҳое мешавад, ки шахс фарбегӣ дорад, ҳам ба толори варзишӣ меравад, ҳам диета мекунад, ҳаёти солим мебарад, вале хароб намешавад. Дар ин ҳол чӣ бояд кард? Ва кадом сабабҳо метавонанд ба фарбегӣ оварда расонанд? Сабаби якум ин нодуруст кор кардани тухмдонҳо ё ин ки вайрон шудани функсияи тухмдонҳо. ҳангоми нодуруст кор кардани тухмдонҳо дар организм гормонҳое ки барои зан зарур аст камтар ҳосил мешавад ва ин ки нодуруст ҳосил мешавад. аз сабаби нодуруст ҳосил шудани гормонҳо дар организми зан фарбеҳӣ дида мешавад. дар кадом ҳолатҳо тухмдонҳо нодуруст кор мекунанд? ҳангоми стресс, депрессия ва ё ин ки поликистози тухмдонҳои шумо метавонанд нодуруст кор кунанд. чӣ тавр фаҳмидан мумкин ки тухмдонҳо нодуруст кор мекунанд? Барои ин бояд шумо ба гинеколог муроҷиат кунед ва дар рӯзҳои махсуси цикли бенамозӣ ташхисҳои махсусро гузаронед. ҳангоми ташхисҳо ё ин ки анализро супоридан дар он ҷо маълум мешавад, ки тухмдонҳои шумо нодуруст кор мекунад. сабаби дуюм ин нодуруст кор кардани ғадуди сипаршакл ё ин ки ба забони дигар агар гӯем штавидная железа. штавидная железа худаш гормон ҳосил мекунад. вақте ки он нодуруст кор мекунад, албатта гормон низ кам ҳосил мешавад. ҳангоме ки гормон кам ё зиёд ҳосил шуд, ин ба организм таъсири худро мерасонад ва ба фарбегӣ низ оварда мерасонад. барои ин шумо бояд ба эндокринолог муроҷиат намоед, ташхиси ультразадо гузаред ва ташхисҳои махсус, яъне анализҳои махсус аст, ки гормонҳои шуморо дар организм муайян мекунанд. ҳамаи инҳоро гузашта ба эндокринолог муроҷиат мекунед ва ба шумо табобати махсус муайян мекунанд, ки кори гормонҳои ғадуди сипаршакл дуруст шавад. сабаби сеюм ин аз ҳад зиёд будани гормони пролактин. пролактин ҳангоми ҳомиладорӣ дар организми зан ҳосил мешавад. аз ҳамин сабаб дар вақти ҳомиладорӣ зан метавонад фарбеҳ шавад ё ин ки дар вақти ширдиҳӣ. вале ҳаст ҳолатҳое ки бе ҳомиладорӣ ва бе ширдиҳӣ метавонад дар организм пролактин зиёд бошад. аз ҳамин сабаб фарбегӣ ба амал меояд. барои инро муайян кардан албатта низ анализе на гормон споридан дар кор. барои паст кардани пролактин ба шумо гормонҳои махсус менависанд, ки пролактини шуморо дар организм кам кунад. сабаби чорум ин инсулина резистентность. инсулина резистентность ба забони оддӣ агар карда гӯем, ҳуҷайраҳои организми шумо инсулине ки дар организм ҳаст ҳис карда наметавонанд ё ин ки нақс ҳис намекунанд. инсулина резистентность ин ҳолат бемории диабети қанд нест, вале агар шумо онро табобат накунед, оҳиста оҳиста метавонад ба бемории диабети қанд оварда расонад. табобати инсулина резистентность бошад, ин танҳо ҳаёти солим аст, диета не. дар ин ҳолат диета кардан лозим нест, тарзи ҳаёти солим бурдан лозим. ба ратсиони худ бисёртар сабзавотҳо ворид кардан дар кор. хубтараш мешавад, ки шумо ба диетолог ё ин ки нутрициолог муроҷиат мекунед. онҳо ба шумо нақшаи махсус муайян мекунанд ё ин ки план питания для вас подбирают ва аз рӯи ҳамон план шумо метавонед инсулина резистентностни худро бартараф кунед ва вазни худро ба ҷо биёред. аз ин роҳ ҳаёти солим ва истифодаи бисёртар меваю сабзавотҳо барои ҳар як шахс зарур аст. умедворам, ки навори имрӯза ба шумо писанд омад. саломат бошед.